бузо миллата ба нести бурдестанд, бузо давлата порча порча кардестанд, бузо кардестанд, ягон кас не бузо кардестанд. ай хотират набуро. Фундаменти несшавӣ, фундаменти киштан, фундаменти қатлиом, фундаменти ҳамаи чиз гиреза шудан. Чи и тарафта бо гирезаи подстава кара бо хоҷаош ба результат каран. ҳамаи ҳамина фундаменташ бузо аст. бузое ки унам ҷихати ҳамкорӣ дорад. Чи и тарафишта, чи у тарафишта. ҳамаша спискаш ҳаст. И давлато дурак нест. И давлато медонад. Просто бозӣ ку ин майдони сиёсӣ бозӣ аст ку. бозӣ мекунем. ман монда намешавам. ман учен бузоя ай кӯчаҳотон ҳуҷума сар бузо гирехтест ай ҳози аксариятиш. бузо гирехтест ай чуна дига давлато до бо паноҳандагӣ да гирехтестан. бовар мекунем бузо. бовар кунем. бузо чуна гирехта бо паноҳанда кардестан. бовар кунем. бузо инами баъзе одамое ки мардумда бисёр зарар расондагиан гирехтестан, паспорт кардестан, хичонда ай ҳар давлат пул дода, любой пула дода. Гирехтаниан ё медонан уже чундако. ё гуфтум дига давлато да набераҳои баҷоӣ дорану занои баҷоию намедонам бачаҳои баҷоӣ нару моддаю бачаҳои ҳар як баҷоӣ доран ку о тайёр как сумон даст номи ҳамода истодагиай. фаҳмидем? номи ҳамода истодагиай. ё ҳамун мераван ҳамун давлатда меистан. тамом. миёян ҳамун лагерода ёда финансироват мекунанд сумошон иштоба ошкор нашавад. но ман медонам ҳар як кадомиша. киян чиян номошон диган номошона номои англосаксонӣ карагиан. номошона ҳар намуд карагиан медонам. вақти соат омад мардум мефаҳмад номи кадомишда чанд қара. мегирезонанд иззат наковад. мегирезонанд ай Европа намедонам Америкада меёвад ки одамои ман мегирезонанд Канадада одамошона пулошон номошонда пулай. меран уҷада буд документа дига мекунанд, ном дига мекунанд. любой ҷо мегирези намегирези меқапам. ман гуфтагиём гирехтан нест ай ман. дизидӣ миёрӣ мемонӣ. у чизе ки дизидагиен мардумда таълуқ дорад. ягон титуда таълуқ надорад. мардумда. биёрмон ягон кас кордор намешавад. ягон партизан миёрӣ мемонӣ мардумда ҳамаша метӣ. ман гуфтам ку сета душанбе месозӣ, 4 та суғ месозӣ, 5 та хатлон месозӣ. у пули ё дуздаги хати цифриш хати. фаҳмидесен? ау чизоро ман ошкор намекунам ки ё одамошон гуфтестам ку перемешат мекунанд одамошон. одамошон медонад ки аврупода мегирезонад о иззат кофтеста иззат установид кард мегирезонанд америкада установид мекунӣ мегирезонанд канада установид мегирезонанд британия мегирезонанд хитой гонконгда мегирезонанд мегирезонанд туркия мегирезонанд дубай. куҷо мегирезонӣ? ман меёвам охира любой хе меёвам. ман шумо да гуфтагӣ буд ақлат бошад мефаҳмӣ ки ман кием чӣ. ман намегум дарша. просто мардум бояд ягона партизанӣ ёрдам мекунад. партизан мешад тамоми шаҳру ноҳия тамоми минтақа бояд партизан шавад, ҳаракат кунад, амал кунад, якум бузора нест мекунад.